ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ма. Дӯстони азизи ма, нашёд атоми гуфтанимтон, касоне ки мехоҳед кор кардан, духтарако рақамон дар рӯи экранай бинависен. Оиди кор машмура хушру мефаҳмонам. Баъдан духтаро нигоҳ кунен, уже ма вай кардагим, мақсад гузоштагим ки 1 миллион дар шоҳидии шумо кор кунам ва шумо пайваста мебинен, мисол касоне ки дар ма подписатсия ҳастен ва медонед ки ман расходи зиёд накардагим ва гуфтанем ки ҳамин ҳафта духтаро ма чанд сум кор кардам ай атоми 11111 рубл мада бонус гузашт барои фаъол буданам ва бо 6900 га степ маҳкам карданам. Барои ми духтарако аллакай бо майда мада гузашта буд, где-то 32000 ма просто майда бе ҳичи кор кардам, бе расход. Мақсад расход ма аввали ширката ворид шиданам да 10000 бал карда будам, тамом бо ҳамин расходи ма аввал да буд. ҳозир аллакай диюм моҳи кор куним да ширкат барои ма кор кардастаем, ма дигар расход надорум ва ма да ҳар ҳафта рӯзи сешанбе ойлик мегзара. Барои ми духтаракое ки мехоҳед да атоми қати мо кор кунед, рақамо дар рӯи экранай бинависед, ма шумо ҳаматон да ҷавоб метим, мефаҳмонам чӣ хеле осон соҳиби маблағ шавем. ассалому алейкум, дӯстони азиз. ирӯз 24 ман 3 рӯзай 4 рӯз вообще видео кардаги нестам. хайли зиндаги хеле проблема, корубор туда-сюда. саҳар қати ма ҳозир насиб ҳай ҳафта дига мо офиси нав гирифтестем. я уголок барои атоми мекунем ва барои тозон основной. ва ма ҳамиёзи кабинети корим да поёнай. бормор ҳама чизомон да ҳамиҷиада. саҳар қати омадам инҷа одаморо регистратсия кунем, мада чи овардаи раҳмонали шафтолува ба фикри ма ҳамсоя чиндагиай. хай шафтолу мо надорем, сев точно мо надорем. як шох севи ҳамсоя хонаи мо дромадаги. одамо да завтрак кофе мофе биран, кофе рахтум овардам хӯрдам, мада раҳмонали севи ғора пура оварда. да иҷа дӯстои азиз бе ҳад беспорядка, ҳай бовар мекунӣ. ира бинед бардак ҳамаи чизои раисамонай коғазоша расход накунем. ана корумон нағз рафтестай, чӣ хеле ки медонен озима ҳамада дар бораи атоми мегум, атоми зур, курорт зур. камтар ма бояд бо омӯзум маркетинг плани атомира хубтару беҳтар. ва дӯсто чӣ ходаятон аста ай зимистон хосият китоб хондестай, мудрост талпи ҳеҷ не ки ман китоба тамом кунам. И медонед чия, и китоби зурайда талпа, яъне ҳами мо группаҳои ватсапем. чӣ гуна мо ҳами группаҳои ватсапу дига ҳама касагида коромона пеш барем. ана чӣ кор дорем ирӯз тарафҳои марказда кор дорем. ана оли кӯдакои ма хован, нимуш дарс рафтагиан, хушбахтона мактаб тамом мешава. ана ҷонмон ай кирташуви халос мешава. оли мегӯем ки ту ба даст мешӯни ба стиралка мешума, ами утюг куниш. худ ман утюг намекунам, маша утюг мекунам ҳар рӯз. маша киртоивай утюг, маша ай тарика, ами гуфтан дар ҷонам садай. дӯстони азиз, угадат кинем мо дар ҷои я таблогер дар ҳамин семья вас набуд ки бо ям суратгирӣ ва видеокунида сар кардай. рӯз момпе мара прикол кардестай. мегӯм ки бё бирем Садбарг пирашки хӯрӣ. ман наём дар видео. мега девонаӣ? гуфтам чақад бамаза пирашки Садбарг. мо зиро последнее время корумон камтар ҳама тарафаяда, ҳам корои бузург, ҳам корои худам и сиёсида бисёр мекардем. медони аҷа танкара мегиранд ё уже бурдан. инҷа короче дӯстои азиз трассаи калони типа 82 мешава. кольцевой подземник, короче, ёлский.
подписчику ман шуморо гуфтум ки тарбази зард коридиан ва арзон ай нархшам килош боша 1 килош 8 сом قدر راونالی میگم تربوز زرد دی داخل من پرورش کردیستیم ببینید چند سوم راونالی 1300 چند سوم 1300 میتی $100 زیاد یا موی میخری کیلوش هست اینجا ده 4 کیلو ببینید سالاتوی تپا تیارک از جمله برای آدمای تنبل رنگی خاصیت بعد блинчики тайёр буд неста иш монда 22 сом запеканка ай наҳа юфтум ҳарчи дорад адруж завтраки тайёр ина иш мада дар кора тоқа блинчик дориш чиз зерӯз гирифтастам чотани то чӣ харидемакумо иш чанд сум шуда 15% 62 сум рамдали мега 15 сум шуда вечна инаму тез айму инаму тамом мешава неки бо арзон нестай айда адтай хели мехари неки изурайда мекна меҳмон талхакаф меша ки овозу чия худша дорем бутасайта ина иш тамом шуда яъне ки озда мехарим подписчику ба фикртон барои чи мошинча дамои қиматайра бинем 400 сум где-то $50 $30 мошинча арзон нест фабрикаи бозича бурори бурорано мошинчаҳо арзон шаванд неки ёдам москва ҳам худша мавқа қиматаи бозичаҳои чи ба сифат тамошобино завтраки мара де блинчики катии я одамаш дад дорем рамнона кадам ҷа мехирим афтум оле вақт аст намеастан каҷои встреча мехирам дӯстони азизи ман ай мошин баъд мебинем қади гудак ягонҷо рафтан тамошобино бегаҳ шуд ирӯз шопинг кардан ба саношка харидан ба либосои хонагичон парк омадаган агаре касе ба саношка надошт ба саношка харид дилафрӯз чӣ хариди ту майка кроссовки вошам хаям тари чизо шарафам машарам ирӯз рӯзи шопинг шид ина пакеташон саб ай ту ку пакетат тез бизаре да сумкаи маш фақат ай гелос харид кардан это ден настал бараки дадам чанд шид мега ки парк мебарам мошин бепарвое ки хулоса сиёма буромадем сиёма одамои мо ҳамиҷа буромаданиянд куҷо шида куҷоду наҳа наҳаста ҳамаш даяҷо мешида бошанд мавқая мемекард ما ششتیم اوچه هم نششت برای که اوچه هم میترسه بشینه ها نه da pojom Hamon in Afromade. Vedi in Afromade. الپون بام هیچ شامشی ده ها Na zamieniona wертолет давит. Стоять сейчас такой гонщик, да, махоля, вас это чапча. Ану хали качели да чигалти да буде да интернет да будум вай до кода киш таки мам.
اینم خیلی ماشین‌ها در درونیم бассейн мо партитага در اینجا اومدیم با حواسشون کردم تمام رسیدم کشتگی دستر برای بگیشو نکن Hey! Park nakon. روشو خود داری شبکت کنی روشو Kan bio. Tamam bio. روشو خونه اکر Oynamış. این روشن نمیخوره خدای من خیلی پرکو نمیخوره بعد میشینن یا اینجا و چی ردن و فکر مول نشتین چون یا شیشتن ما یه غلا کار دارم محتوا ببینین اینا رو که старый добрый времена сурат гирифтем اینا بچه ندارن چشم مردگیه که بچه من رفتن сурат گیرم من گفتم نه من сурат نمیگیرم من غاوسی بعد گفتم کشم نمیشه بگیتن نه شو بگی Bildiğin sıfadından avşan. تماشا بینو Şişek ne yapıyor? خدای شیشه بکدنی بیدن یا وقتی که میبرن میمونن فقط چه بدون صورت نگیرد بگه ای بیا صورت گیره خراب میتونی گفتم نه دام بنج ماما کوچکر میتونم تماشا بینو عزیز ما با افراد نسیوم اومدیم برای چی؟ آنا برای که دوشنبه سیتی دا پول پرداختن در کره یک جا پول پریواد کردن در کره обратно اومدیم سیوم مردم هم خب بسیار در اینجا هم آدم уже بسیار میبیاین میروند می مول سیوم مول دوشنبه مول دوتا مول داریم анамин дута мол знаменитая иншнау тарих шутарака да съёмаму неки райони не очень нағз да ҷой гирай вай шехе бо ҳашамат нестай неки райони зур центр города